Салом аз Тоҷикистон. Салом аз Корея, Сеул. Ман ба резюмеи шумо шинос шудам. Мгм. Роҳи аҷиберо тай кардед. Яъне бакалаврро дар донишгоҳи славянии Русия ва Тоҷикистон хатм кардед. Баъдан Бале, ба Кореяи Ҷанубӣ рафтед ва магистратураро, доктор PhD-ро дар он ҷо хондед. бале. Ҳозир кор мекунед. Не, ҳозирам хондостам. Мгм, Ман магистратура тамом карда. мгм, Соли 2018 омада магистратура сар карда то 2021 мгм, хондагӣ ва ҳозир бошад PhD кардостам. PhD кардостам дар ҳамун университете ки магистратура кардагӣ. Сеулба, Конгук University гуфтагӣ ҷоба. То ҳолам хондостам. мгм. пеш аз оне ки мо бигзарем барои таҳсилу кор дар хориҷи кишвар, як савол. Шумо 2013 ба равияи компютер, ба равияи барномасозӣ, ба равияи зеҳни сунъӣ дохил шид ба донишгоҳи славянӣ. Бале. Чаро як духтар дар соли 2013 ки ин се равия хеле дар мо то ин дараҷа машҳур набуданд, ҳамин самтро интихоб кард? Чаро? Акун аз майдаким ин математика, алгебра ҳамихе чизоба камтар маъқул буд да. Мгм. Бисёртар вақтам мегузашт барои хондан математика особенно. Баъд ки падарам дар вақташон дарси информатика мегузаштанд. Ва ҳамихе шуд ки манам як ду се бор компютера дастба гирифта нигоҳ карда бозӣ карда бинам, расо маъқул шуд. Чун ки маъқул шуд, рафтем мондем. Видишне ки ҳамин компютер сайенс баромада равем. Ва ба как это можно сказать, по сравнению с другими вещами, масалан, адабиёт ёки забонхонӣ, ёки аз ин тараф нигоҳ кунам, журналистика, ин чизо манба намешуд. Хеле манкади дур буд. И Мгм. самое близкое для меня — это алгебра. Ҳамун ба ҳамихе сар шуд. Ҳамихе сар шуд, то ҳозир ҳамихе компютер хонда гаштем. фикре ки таҳсилро, яъне зинаи магистратураро бояд дар Кореяи Ҷанубӣ шумо давом бидиҳед. Ин чӣ кадar пайдо шуд ва умуман то он ҷо рафтан кадом мушкилиҳо буданд, ки шумо тай кардед? Вақташ ба вақте ки ман нав ба фикрам як синфи то ай 8-9 сар карда, забони англисӣ ба камтар интерес пайдо шуд. Ба ҳамун забони англисе хонда як фикр доштам ки ба США рафта хонам. Но Америка ки қиин рафтанаш, барои ман хел шуд ки як ду бор сериали корейский нигоҳ кардам, киноҳои корейский. Баъд маъқул шуд, ҳамун вақт это где-то университета якум курсӣ ёки дуюм курсӣ ба корейский сериала нигоҳ карда маъқул ки шуд, баъд забонашро ёд гирифтам. Забонаша дар институти забонҳо Душанбе бояд хонда як сол, якуним сол хонда, якум бор Корея омада будам. Мгм. Баъд ҳамонҷа фақат як ҳафтаина омадаму инҷа зиндагиш расо дигар. Хеле хеле developed, расо развитая страна, и барои IT хондан хеле ҷои зур. Агар хоҳӣ ки компютер сайенс хонӣ, ба фикрам шумоам шунидагӣ будед ки Корея хеле ҷои зур барои ҳамин компютер сайенс, технологияҳошон зур, хеле чизҳои нав мебароранд. И агар ҳамун вақт ба омада стил жизни хеле развитой страны, ҳамин чизое нигоҳ карда, бояд биёям гуфта фикр кардаму баъд аз ҳамун вақт ба фикрам славянский ба якта программа пайдо шуд. Exchange student in Korea. Ҳамон программа истифода бурда як бор ки бо дуюм бор Корея омада, бо хонда, мише можно сказать, проявилась любовь к Корее. Ким то ҳамин Корея омадана аз ҳама қиинаш забонхонӣ буд.
Мгм. забонхонӣ аз ҳама қиин ва аз ҳама вақти зиёда гирифт. Забонаш хеле зур, хеле хони агар проблема не. Хони агар интересно, хони агар осон. Мгм. Но единственное, это нужен огромный интерес. Мин агар маъқул бошад, агар 1 сол, 1,5 сол ба ман то гап зада наметонистам. Мин кӯча ба ягон кореец нигоҳ кун, бенам агар хатишон гап зада метонистаму, но этого было недостаточно. Барои ҳамин вақте ки Корея омадам, бо ҳамин забонхонӣ, дарсхонӣ, ҳамин чизош мушкил буд. Дига аз дига тарафаш ҳамаш нағз, барое ки Корея ва Тоҷикистон камтар вай одинаковые традиции доранд, похожие традиции. Похожие традиции есть, и поэтому было интересно. И до сих пор интересно жить. ҳамон монандӣ чӣ аст? Масалан, ани моҳон бояд пеш аз овқот хӯрдан калонро бояд сар кунад. Мгм. Ҷаваб ҳам хел. То ки калон сар накунад, ту наметавонӣ сар када. Баъд сари дастархон ки шиштӣ, иноам ҳамин калоно аз боло мешинанд, майдакҳои поён мешинанд, баъд вай замин мешинанд. Моҳон чӣ қадр дастархона замин мепартоем, ку иноам ҳамин столи паста мемонанд, мешинанд. Хеле чизош маъқул буд ва моҳонам вақте ки гап мезанем, забонамон ба ё ки шумо гап мезанем, ё ки ту гап мезанем ку. Иноам ҳам хел. Мгм. Иноам ҳамин формальная речь доранд, неформальная речь доранд. Хуб аст. Ҳамин Хуб аст. чиза нигоҳ карда. вақте шумо тасмим гирифтед ки ман акнун забон омӯхтам, ман меравам, аҳлу оила чӣ гуфтанд? К моему огромному счастью, ҳам падарам, ҳам модарам ягон бор ман ба намегуфтанд ки исто. Ягон бор намегуфтанд ки ту набояд равӣ берун аз Тоҷикистон. Мгм. Бале. Фақат мегуфтанд ки ҳамин хондан ки хоҳӣ ба ҳазур хон, агар ки хоҳӣ дига ҷо рафтан ба ҳазур рав. Барои ҳамин то ҳозира ҳамин Корея ба мондагӣ. дар умум шумо чанд сол шуд дар Кореяи ҳозир? Ман акнун 5 сол гузашт. 5 сол гузашт. дар ин муддат чанд бор омадед Тоҷикистон? Як бор. Камтар қиин рафтан. Ҳам дур, ҳам самолёт як бор ба намерад. Барои ҳамин 1 сол, 2021 ба рафта омадам. шумо ёд намекунед? Ёд мекунию, дига чӣ кор мекунӣ? Хондан ҳаст, кор ҳаст, инҷа вақт ёфта намешавад. Баъд равиам, хонагиҳо ҳамаш кору бори зиндагии худаш кадӣ. Ҳама мактаб мераванд, кор мераванд. Бо Мгм. хона ба як худа кам мешинӣ. вақте ки 2021 омадед чанд муддат истодед? Қариб 1 моҳ. 1 моҳ, қариб 1 моҳ истода будам. зинаи магистратура вақти барқароршавии шумо гӯем буд, чӣ хел гузашт ва душвор набуд ҳамон вақт? Яъне шумо нав рафтед ва акнун сар кардед ҳола хондан. Чӣ хел буд ҳамон вақт? Вақти гун вақти омаданам, я не ожидала, что тут будет настолько сложно. Просто не представляла себе. Аз Тоҷикистон хеле фарқият дорад. Мо магистратура, бакалавр, у нас тоже есть кредитная система, но кредитная система камтар дигар хел. Мо ҳамаи дарсомон уже аз университет тапа тайёр карда додагӣ. Чие бояд хонем, чие кадом рӯз чӣ расписание ҳаст, ҳамаш ҳаст. Инҷа бошад, агар дарса худат выбирать мекунӣ, сама выбираешь урок. И ино вақти то бакалавриата, ино ҳамаи чизое мехонанд ки в общем мы об этом даже не слышали. Как вы знаете, Computer Science, IT, Тоҷикистон, к сожалению, пока еще не так развит. Вақти ман мехондам, нав пайдо мешуд. Аммо тем более бо славянский, по сравнению с технологическим, славянский же больше на филологию определён. И поэтому их дарсҳои сахт намедоданд, да? Дарсе медоданд, дарси основное, то, что мы должны знать, медоданд. Преподаватели были хорошие очень даже, но скорее сравнить было сложно.
инҷа ман якум бор омадагим ба deep learning гуфтагӣ чиза мехондам. Ин чиз ба фикрам акун Тоҷикистон ба сар кард остааст. AI мегӯянд ку artificial intelligence. бале, бале. Ин Тоҷикистон сар кард ку ман 2018 ба омада инҷа ба сразу дарс ба даромадагӣ. Якум семестр Мгм. қиин буд. Расо қиин буд. Да не сравните, барои ҳамин если кто собирается приехать в Таджикистан, в Корею точнее, то ҳамин Корея меомадагӣ одам ба ҳаминҷо гуфтанӣ мешавам ки пеш аз омадан як бор хонда накор. Дуруст. Камтар дополнительно хонда накор. ҳамон нимсолаи аввал, ҳамон семестри аввал ки хеле барои шумо душвор буд, фикри баргаштан надоштед? Не, баргаштан набуду, чӯба ман ин дарса гирифтам буд. Аҳ, Ҳамин қадр дарсҳои дигар ҳасту чӯба ҳамин дарса гирифтамам буд. Барое ки акун инҷа ба вақте ки магистратура мехонӣ, особенно компьютер сайенс или же вай, как это можно было назвать, математические факультеты. илмҳои Больше дақиқ. вай. Илмҳои дақиқ мехондагӣ одамон вай леб доранд. Леба қаттии профессор якҷоя кор мекунад. Ва ҳамун манам ҳамин кор ба ки даромадам, аз болои ман seniors будагӣ одамон ҳамин дарса ман ба кун гуфтанд. Якта дарса қиинда гирифтан дар кор гуфта. Ва ҳамин гирифтаму як семестр ҳамуқа қадишон ҷанг нашудаму ҳамин фикр кардам дарси қиинда ман ба гир гуфта. Мгм. Лекин ягон бор баргаштан Набуд. дар фикр набуд. Магистратура бо стипендияи махсус буд ки барои шумо таҳсилу ҷойи хоб ройгон буд? Бале, бале, бале. Каждый год ами ҳар сол аз февраль сар карда, по всему миру Корея даёт возможность поступить по программе Global Career Scholarship. Мгм. И стипендия ҳам пули хондана метиҳад, ҳам страховка метиҳад, ҳам пули самолёт рафту омадата. Баъд як моҳ ба стипендия қариб $800 $900 метиҳад. Мгм. Ҳамон стипендия ба документҳои супорида. Худо ба шукр ҳамуна гузашта, омада хондам. Ҳамон $700-800 дар як моҳ хуб мерасад барои рӯзгор? Ун мерасад, но не так, ты не живёшь по-королевски. Не, он хеле дар кор Мин нест, он хеле дар кор нест. студент чӣ хел зиндагӣ мекунад ку ҳамун студенческая жизнь. Ролтон мехӯред? Роллто мехӯрдам, вақташ ба мехӯрдам. Ҳозирам Значит, як мехӯрам. ҳамон ҳаёти донишҷӯӣ дошта будастед. Конечно. Вақте ки магистратура тамом шуд, чӣ хел шуморо докторант гирифтанд? Вақте ки ман тамом карда будам, корона буд да. Корона ки сар кард, Кореяда камтар ажиотаж был. Тут был ажиотаж, тут все сидели дома. Хона мешитем, маска мекардем, берун беқа намебуромадем. Баъд ҳамин фикр кардам ки ҷои кор ёфтан қиин мешавад. И ҳамун момент ба параллелно профессор қадим гап зада буд ки агар хоҳӣ докторантура кун. Якҷоя ҳамун профессоре ки мастер кардагӣ будем, қатъи ҳамун профессор якҷоя то докторантура ҳозир хондостам. Ҳозир чандум курси докторантура? Ҳозир акун 3 сол гузашт. Чорум курс сар кард гӯед мешавад, да? Но инҷа ба курс гап намезананд. Здесь больше по годам. Мгм. 4-й год начался. Умуман муносибат бо докторант чӣ хел аст онҷа? Яъне хел зинаи ин сеюми таҳсил мешавад аллакай дар донишгоҳ худаш. Бале, Ин бале. бо шумо ҳамчун ассистент дигар суҳбат мекунад ё ки ҳоло ҳамранги ҳамон донишҷӯ? Дигар хел мешавад. Ҳамин то магистратура хони агар ты студент, ты почти ничего не знаешь, тебе Мгм. помогают. Докторантура даромадӣ дигар мир, вот прям другой мир. Ты уже самостоятельный, ҳама чӣ медонӣ, ту ба ҳам ту гап мезананд, ту бояд вай кора кунӣ. Ҳамон. Дигар гап нест. Гап нест. Ба ҳамун мегӯянд ки ту докторант, с тобой будем разговаривать по-другому.
докторантӣ мушкил аст? Мушкил. Мне кажется, это сложно. Есть люди, которым инжеба отличие от Таджикистана может быть. Гуман Тоҷикистон докторантура нахондагию ба фикри ман Мгм. ҳамин аст, ки статья бояд нависӣ. Ҳам дарс мехонӣ, ҳам статья бояд нависӣ, ҳам инҷа дам ҳамин хел. же аммо тош так как ман точно намедонам чӣ хел инҷа Инҷа дам ҳозир ҳамин тош хел. вот Яъне точно так как дар баробари дарсҳои донишгоҳӣ ҳатман ки бояд мақолаҳои илмӣ дар маҷаллаҳои тақризшаванда чоп шаванд. Чанд мақола? за что хе Бале. ҳаминҷа ҳам хелай. Мақолаҳоятон чоп шуданд? Якташ ҳасту, бо дигарош нашуда хе. Инҷа условия заключается в том, что мы должны написать журнал, ну, статью в журналы, которые мировые. Мгм. Там level, я забыла, как называется. Когда мировой журнал бы навестена дар но это занимает время. Аз донишгоҳ худаш намешавад? Надорад худ? Аз донишгоҳ худаш нависи агар, они не принимают. То есть, если докторант хочет закончить университет, защитить свою диссертацию, бояд обязательно як дусета статья в мировые журналы нависад. Корейские не подходят, именно должны быть мировые. Фаҳмидам. Яъне дар ин самт ҳозир мушкил ҳаст барои шумо, Иван? Ҳаст. К сожалению, ҳаст. Мгм. Ин ба чӣ хел ҳал карданед? Мехонӣ, фақат хондан и Навиштан. Бале. тайёр шудан. Да. Кай ҳимоя мекунед аз проша? Кор умуман чанд фоиз тайёр аст? Ҳозир қатъи профессор якҷоя статья бо наистостем. По планам написать статью к лету, чтобы уже ҳамаш вай шавад, гузарад, чоп Мгм. шавад. К лету потом уже инҷа ба фикрам Тоҷикистон ҳам хело диссертация як 3 бор ба фикрам презентация мекунӣ. Роҳнамоӣ дар кафедра мешавад, дар факултет мешавад. Аммо Пешшимоя. ҳамхолиам инҷа 3 бор мекунӣ и по планам агар шавад следующий год февраль месяц ба тамом карданӣ. Сеюм бошам? Як семестр мешавад ба фикрам охири сол бояд ҳамаша тамом кунӣ. Мгм. Шумо яъне худо хоҳад бояд феврали 2025 ҳимоя кунед? Мехоҳам ки феврали 2025 ба тамом кунам. Как получится, не знаю. Мгм. Ҳозир дар баробари таҳсил кор ҳам мекунед? Кор только онлайн. Дополнительно просто подработка несколько дней в неделю. Ин Официально кор намекунам. ин чӣ хел кор аст? Так как я знаю язык, Мгм. корейский, английский, и я занимаюсь переводом иногда. Потому что Переводи хаттӣ ё ин ки шифоҳӣ? хаттӣ. Фаҳмидам. Шифоиам шавад агар меравам, но большую часть времени хаттӣ. Мгм. Доир ба ихтисосатон чӣ? Масалан, барномасозӣ, зеҳни сунъӣ, доир ба инҳо ягон кори амалӣ накардаед? Кор накардастам, фақат дар донишгоҳ, фақат ҳамон корое ки связано с моей диссертацией, со статьёй, только это кора. Ну и дополнительная учёба, подготовка. Муносибати устодон дар донишгоҳ чӣ хел аст бо шумо? Здесь есть один такой интересный факт о преподавателях. Тоҷикистон ким кай ки тамом кардагӣ уже не помню точно, но инҷа ҳар як профессор дарси худаш муҳим хиёл мекунад. Для каждого профессора свой урок самый важный. Поэтому вай намекунам. У каждого профессора свои требования, у каждого профессора свои домашние задания, и они дают много, чего нужно делать. Лекин нағзиш дар он ки ҳам магистратура, ҳам докторантура як ҳафта ба 2 бор ёки 3 бор дарс мехонӣ. Як 2 Бале. дарс дорӣ. Ду дарс ёки 2-3 дарс дорӣ и баъд
вақти дига вақт дорӣ, ки ҳамаиша тайёр кунӣ. Баъд ҳастаст профессорҳое, ки забони англисӣ ба дарс медиҳанд, ҳастаст профессорҳое, ки корейскӣ гап мезананд. Вақте ки бинанд, ки ту забона намедонӣ, они стараются на английском объяснять. Если видят, что тебе с корейским нет проблем, просто общаются с тобой, как и с обычным корейским студентом. Не ки бо мебинанд, да, амин нигоҳ мекунанд, ки ту не кореец, тебе дают немножечко плюсов. Не то, что плюсов, а дают возможность быть иностранцем. این خوب است. این خوب است. Хеле хуб аст. Потому что мы не сделаем. مناسبت بیرون از دانشگاه با شما چقدر است؟ یعنی در بیرون، در بازار، در همسایه ها من چقدر است؟ Мне нравится. Инҷа зиндагӣ кардан ба ҷои зӯр. Очень безопасно. То шабошон равшан, свет намемонад, да? То есть ту 2-3 шабам буроӣ, пеши хона ба магазин ҳастаст, чизе дар корида харида метавонӣ. Ягон ҷо рафтанат дар кор бошад, транспорт ҳаст, метро, автобусы, такси всю ночь работают. И для жизни очень удобно. Особенно барои студентов, особенно для молодых людей, мне кажется, Корея очень даже хорошее место, чтобы пожить. برای معلومات شما که چند سال شد در تاجیکستان نیستید. در دوشنبه هم حاضر همه خیلی است. یعنی ساعت 1:30 شب چراغ‌ها گریان. آه. ساعت 1:45 شب سوپرمارکت‌ها کار میکنن. و ساعت 2:15 هم زنگ میزنیم تاکسی ها به کجای خواهی میبرن. یعنی مشکل نیست اینجا. نرخ و نوای بازار، نرخ خوراک، لباس اونجا چقدر است؟ یعنی اون درآمدی که شما حاضر دارید برای خودتون میرسد؟ Как студент берасад. Жизнь студента, и мне это нравится. Нархош дар бозор ҳозир як последние 2 года, 2 сол шуд, ки қимат шудааст. Ҳамон Тоҷикистон ман ба фикрам қимат шуду, инҷа баям як бора қимат шуд. Ба ҳамон пулое, ки мо истифода мебурдем, например, год назад, сейчас этого стало мало. Это стало мало, и дополнительно бояд ёфт, да? Бо ягон кори дополнительно карда ёфтан дар кор. Пулош масалан як бор хӯрок хӯрдан ба як $10 меравад, да? Як бори хӯрок хӯрдан ба дар берун. Як обед. Берун ба буромада хӯрӣ, як $10 меравад. Но так как инҷа такое местоположение рядом с университетом, можно найти вещи подешевле, конечно, но если считать, как кореец мехӯрад, кореецҳо куҷое мераванд, мехӯранд, ҳамоно фикр кунӣ, агар $10 меравад. Но плюс иногда кафешка катиш, там кофе и всё такое мешавад. Одежда, либос, инҷа ба аз Тоҷикистон камтар қимат. Но мани магазинҳое, ки не брендовые, а просто обычные, можно сказать, китайские вещи, ки мешавад, ҳамонҷо барави агар ба $1000 харида мешавад, но всё равно аз Тоҷикистон қиматтар. Баъд транспорт қимат шудагӣ. Як 2 сол пеш было всё қимат, но ҳозир қиматтар. шумо худатон хӯрок мепазед ё ки фақат харида мекунед? Не, хӯрок мепазем. Хона ба бисёр мехӯрем. Хотя нет, не бисёр. Когда не идёшь в университет каждый день, хона ба уже хӯрок карда, хӯрдан это беҳтар. Барои ҳамин ҳозираш ба хона ба кардастам. Хона ба карда, хӯрда. дар хобгоҳ месед шумо? Не, ман хобгоҳ фақат якум соли омадагим истода. То ҳозира берун ба квартира сиёмка кардастам. Квартира чиқадр аст қимат? Квартира қимат, масалан, хонаи ман ба фикрам инҷа як 4 квадратный метр, наверное, где-то $300 в месяц. Вау. Да, инҷа квартира қимат. Агар хӯрок пазед худатон, кадом намуди хӯрокҳоро мепазед? Большую часть таҷикскую. Большую часть авқоти тоҷикӣ.
лекин ҳозир камтар авқоти корейскиам ёд гирифтастам. Мгм. Тоҷикиё агар пазед кадом ош мепазед? Шӯрбо? Ош? Ош, мастоба, потом макарон ош. Ҳамин хона ба ягон продукт чизе ки бошад ҳамона гирифта пухта мегирам. Но большую часть ва мастоба. Мастоба мехӯрам. Мастоба пазед, барое ки оша як нафар чӣ хел мехӯрад? Оша бояд ҳамроҳ бошад. Ош як бор кунӣ агар бисёр мешавад, Бале. хӯрда мешавад. Агар она бисёр накунӣ, баъд бемазза мешавад. Бояд оша бисёр кунӣ, ки бамазза шавад. Я согласна, я согласна. И Дуруст. ош должны делать мужские руки. Бале. Мужчин получается вкуснее. Ҳамин чанд саволи дигар аст, ки бояд ҷавобҳои кӯтоҳ талаб мекунад. Масалан, Мгм. ҳамин аст, ки забондонӣ барои шумо кадом имкониятҳоро дод? Встретить много разных друзей и побывать в разных местах. чаро бояд як духтар дар баробари дар Тоҷикистон таҳсил карданаш бояд дар хориҷа ҳам таҳсил кунад? Яъне чӣ муҳимият дорад? В моем случае, чтобы потом в будущем рассказать своим детям, как это Мгм. весело быть за границей. илм ба инсон чӣ дода метавонад? М, И больше возможностей понять мир. Мгм. чаро дар Инстаграм шумо фаъол нестед монанди дигар донишҷӯямон, ки дар хориҷа таҳсил мекунанд? Яъне М. ҳар сторис намекунед, суратотон намемонед, намедонам, влог намекунед, ки ман дар фалон ҷо, ман дар фалон ҷо. Умуман чаро фаъол нестед? Ну, я стесняюсь себя фоткать. Точнее, Мгм. я себя могу и фоткать, но я не выкладываю фотографии. Худама нишон додан камтар, ну, стесняюсь. Себя показывать мне немножко сложно, но я люблю снимать видео. Просто вақти яке якбора дар университет, донишгоҳ кор бисёр шавад агар, это сложно выкладывать. Но ҳар рӯз сторис кардан, ман дар куҷо чӣ кор мекардам, это просто мне сложно делать. Барое ки у меня характер немножко интроверт. Да-да. Я разговариваю много, но в общем, просто стесняюсь. Поэтому мне завидно, когда люди выкладывают сторис, чем они занимаются, рассказывают интересные истории. И я надеюсь, когда-нибудь я тоже это сделаю. Мгм. вақте ки интровертӣ гум шавад мекунад. Насиб бошад. Насиб. Ва саволи аз ҳама муҳим, шумо кай Тоҷикистон меоед? Таджикистан. По планам я хочу окончить университет и хотя бы як сол поработать в какой-нибудь компании, чтобы посмотреть их систему работы. Мгм. Еще раз говорю, что тут IT очень развит, и мне кажется, я наберусь очень хорошего опыта, если поступлю на работу. Як сол кор, минимум як сол кор карда, нигоҳ карда чӣ гап не. Баъд Тоҷикистон рафта, агар тонам, хотелось бы открыть IT-компанию. IT-компанию, в которая предлагает сервис, то есть разработку всяких приложений, сайтов, которые нужно в Таджикистане. Я видела недавно в Таджикистане этого очень много стало. То есть Бале. ҳозир ама в интернет, онлайн все делают, и я бы хотела быть частью этого. ин нақшаҳо худо хоҳад дар солҳои оянда амалӣ хоҳанд шуд. Ҳамин хел? Очень хочется, чтобы я это смогла сделать. мо ба шумо фақат барор мехоҳем. Рахмати калом. худо кунад, ки тез кори шумо тамом шавад, мақолаҳоятон дар маҷаллаҳои берун аз Корея чоп шаванд, ҳимоя кунед шумо. Ва Рахмати мо калом. агар рафта натавонем, ҳатман дар Инстаграм ягон смайлики гул равон мекунем, барое ки шумо ҳимоя кардед. Рахмати калом. ва шумо барори кор саломат бошед барои суҳбат. Раҳмати калон. Ягон хизмат чид мо дар Тоҷикистон? Рахмати калом. Спасибо за время. Спасибо, что выслушали. Омад. Извиняюсь, что таджикско-русский. Бисёр Ягон рӯз хуб, манам бисёр хуб. тоҷик забон мешавам неё, тоҷикима нақз мекунам ягон рӯз. Иншолло. Да. Барори кор, майнаш хай.
шумо поям барори кор. Раҳмати калон.